салом духтаракосозе нағзен саломатиё хубай нигоҳ кунед чихе амбреҳои фасон омадай. Бисёриё интизор буданд ки кай амбре мебиёя. Марҳамат ҳамаи цветош омадагай янамуд хушрӯвай расветко шира бинен 160 сомонай як либосаш духтарако. Марҳамат идаф бо сифаташ материалаш бо аҷоиб хушрӯ омадай 160 сомонӣ. Нигоҳ кунед охи духтаро кадомеш маъқултон мешава. Се ранга мезананд. Нигоҳ кунед се ранг метова. Скриншот кунед партоен мо шумода даррав доставка мекунем. Доставщикмон духтаракай марҳамат метавонен дархост кунен даррав духтаро. Цветора бинен охи янамуд расветкои фасоне ҳаст ки ишаишда хушрӯ мана 160 сомон як либос. Нархи ами 160 сомон як либосаш. касе ки ай 4 либос зиёд мегира ягон сум бо арзон мешава. Марҳамат тамошобинони азиз даррав скриншот карда партоен ҳозирашда борнавай ҳамаи цветош омадагиай. Нигоҳ кунед ранги королевский комбахт метова. Диден хушрӯгиша инаи цветам интизор будан. Диден цвети фасон се цвета мезана хушрӯ меброя. киртада двойкада халада ҳамашда хушрӯ меброя. хулас марҳамат интихоб кунед бурда доставщик шумода тия. тамошобино илтимос сурат напурсен духтаракои хушрӯ. ина инҷа навора тамошо кунед. аз рӯи навор интихоб кунед даррав бурда шумода доставка кунанд. ира бинен инаи цвети шоколад навишам аҷоиб. ҳамаи цветош хушрӯ омадагиай. амбре оригинал. марҳамат ишаишда фасонай блескои ира надидестен духтаро янамуд бо блеск метия аҷоибот. ира бинен инаи цветча диден ҳамаи цветош хушрӯай. чӣ хеле гуфтум необычный фасон хушрӯ. инаи се цветаша бобинен. инаиш бо се ранг мезана. қариб амидафангина ҳамаш қариб се цветӣ омадагиай. диден се ранг мезана. хулас кадомеш маъқултон мешава успед кунен скриншот кунен партоен доставщик бурда шумода супора. мана инаи цветам хушрӯвай аҷоиб оранҷевый цвет. диден оранҷевӣ ба сафедайда. ира бинен чихе хушрӯчай. ана баъд ини цветчам фасонай бовар кунедам ха бисёр омадай расветка бо ҳамаш хушрӯвай. ҳами цветао дафъаш одамода нарасида буда ҳам цвет пурсида буданд. марҳамат ина омадагиай рулонушкати ҳастай метавонен дархост кунед ки бо тамом нашава. ана ба инами кабути се цвета диден янамуд хушрӯ омадай. ай пешку маъқултон мешава духтаро боварӣ дорум беҳад киртадам хушрӯ меброя. баъд сабукаки хушрӯанд блеск шабона меген. инаи цветам аҷоибай. диден ҳамаш расветкои новинка. и цвет набуд. ина ҳозир бори навда омаддай. аҳамиятен бисёр цветош набудак. инаи бори навда чанд цвети новинка омадага. се рангаай диден сиёҳаю бо чанд ранги дига мезана. анаи цветам бисёр пурсида буданд и будак лекин нарасида буд бисёр духтаракода. ина духтарако бори навда омадагиай. метавонен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен даррава как шумода доставщики мо бурда расона. доставка дорем. ино фақат ба доставкаанд духтаро. илтимос суроға напурсен сурат напурсен.